дуруд дӯстони азиз, бо шаҳло қарор доред ва дар бораи ин мактуб фикру ақидаи худро бинависед. Мо интизори номаҳои шумо ва комментариҳои шумо ҳастем. инак номаро барои шумо қироат мекунем. ассалому алайкум хоҳарону бародарони мусалмон. марде ки даҳони бефароз дораду зани никоҳии худашро ки аз ӯ ду фарзанд дорад даштномҳои қабеҳ карда мегӯяд ки ҳе гандон, очата фалон кунам, ҳе очаҷонта фалон кунам. инро чӣ хел бояд фаҳмид? Чӣ ҳукм дорад ин мард? оё зиндагӣ кардан дуруст аст бо ин тоифа? бо эҳтиром, модар хушдомани ҳамин мард. дӯстони азиз, фикру ақидаи шуморо доираи мактуб интизорем.